Навсадо садо аз дил ба дилҳо. салом алейкум бинандагони азиз, бо чанд хабари ҷадиду тоза шурӯъ мекунем барномаи шоу ньюзро. ёсамин давлатова санаи 20 феврал клиптаронаи ҷадиди худро бо номи «Дилак» ба мухлисонаш пешниҳод намуд. матн ва оҳанги ин тарона ба Зайн Шамсиддин тааллуқ дорад. клиптарона дар толори варзишӣ сабт шудааст. ёдовар мешавем, ки ёсамин бо суруди «Кабутар» ва «Ёри Кулобӣ» тавонист ба дили ҳазорҳо мухлиси худ ҷой гирад. таронаҳои ёсаминро имрӯз дар ютуб ҳазорон нафар тамошо карда ба ҳунари ин духтари ҷавони зебои тоҷик баҳои хеле баланд медиҳанд. мубориз Усмонов, сарояндаи шинохтаи тоҷик, санаи 22 феврал аз нашри клипи ҷадиди худ хабар дод. клиптарона «Фиреби нокас» ном дошта оҳангаш ба оҳангсози маъруфи узбек Шаҳбоз Насирҷанов тааллуқ дорад. матни сурудро чун ҳамешагӣ Орзу Исоев навиштааст. муҳтавои клиптарона хиёнат ба ёр, фиребу найранг дар зиндагӣ, ҷудоӣ, танҳоӣ ва нафрат ба ёрро дар бар мегирад. Фараҳманд Каримов яке аз сарояндагони ҷавони хушовози кишвар аст, ки тавонистааст бо сурудҳои дилнишини худ дар байни хурду калон маҳбубияти худро пайдо намояд. таронаҳои Фараҳмандро дар ютуб миллионҳо нафар тамошо карда ба ҳунари ин ҷавони тоҷик баҳои хеле баланд медиҳанд. рӯзи 23 феврал Фараҳманд Каримов таронаи нави худро дар ютуб канали Хеш бахшида ба рӯзи артиши миллӣ бо номи «Сарбози ишқ» пешкаши мухлисони худ гардонд. ин суруди дилнишинро дар 12 соат зиёда аз 50 000 нафар тамошо карда зера шарҳҳои зиёде навиштаанд. матни суруд аз шоири халқии Тоҷикистон Озарахш буда оҳангаш ба Сурбон Нурбадалов тааллуқ дорад. бинандагони азиз, ин буд бахши шоу ньюз дар канали Навсадо. бо шумо будам ровии барнома Завхиддин Сулаймон. ба канали мо пайваст шуданро фаромӯш накунед. хайр.